Hello friends. Салом дӯстон. Хуш омадед ба дарси навбатии мо. Дарси 60 аст аз силсила дарсҳои англисӣ дар 99 рӯз. Хоб, дарси гузашта мо шумо дарси 59-ро гирифтем ва номи дарс нобуд ки як зану шавҳар калидҳошона дар қаҳвахона фаромӯш карданд. хоб, дар ин дарс номи ин дарс ё унвони ин дарс Are you from Moscow? Are you from Moscow? Are you from Moscow? хоб, дар ҷои Moscow метавонем дигар калимаҳоро низ истифода кунем вобаста ба ҳамун аз кадом кишваре ки ҳастем. Are you from Tajikistan? Are you from Turkey? Are you from Russia? Okay. дар ин гуфтугӯ Карим ҳамроҳи Камила суҳбат мекунад. Карим мегӯяд Are you from Russia, Camilla? Are you from Russia, Camilla? Ва Камила мегӯяд ки Well, my family is in Russia now. хоб, ин well ҳамун маънои хуб, пас меояд. чӣ гуна ки дар забони русӣ ҳаст? Так. Well, my family is in Russia now. хуб, оилаи ман, хонаводаи ман, яъне манзуруш ҳамун падару модараш, яъне оилаи ман, хонаводаи ман дар Россия ҳастанд ҳозир. хуб, But we are from Tajikistan originally. But we are from Tajikistan originally. Lekin, яъне but, лекин мо аз Тоҷикистон ҳастем аслан. хуб, originally ҳамун аз забони русӣ худмон гоҳ-гоҳ истифода мекунем, мегӯем оригинал, яъне дар асл, яъне аслан, яъне мо дар асл аз Тоҷикистон ҳастем, яъне асли мо аз Тоҷикистон аст. Well, my family is in Russia now. хуб, хонаводаи ман ҳозир дар Русия ҳастанд. But we are from Tajikistan originally. лекин дар асл мо аз Тоҷикистон ҳастем. Карим мегӯяд ки Oh, my mother is Tajik from Dushanbe. My mother is Tajik from Dushanbe. мегӯяд олшаи ман, модари ман тоҷик аст, аз Душанбе аст. тоҷик аст аз Душанбе. Are you from Dushanbe? Are you from Dushanbe? ино ду нафар эҳтимоли зиёд аст ки яъне дар Русия шояд донишҷӯ ҳастанд ва ба иншон суҳбат меравад ки шумо аз куҷо ҳастед, яъне мо аз фалон ҷо ҳастем. ба ҳамин тариқ мегӯяд ки модари ман аз Душанбе аст. Are you from Dushanbe? шумо аз Душанбе ҳастед? Карим мепурсад киро? Камила, яъне Камила. ва Камила дар ҷавоб мегӯяд No, we are not from Dushanbe. No, we are not from Dushanbe. На, мо аз Душанбе нестем. We are from Ваҳдат. We are from Ваҳдат. мо аз шаҳри Ваҳдат ҳастем. ва Карим мегӯяд ки хоб, як лаҳза. Карим мегӯяд ки So, it's your first language Tajik language? So, is your first language Tajik language? мегӯяд хуб, ин хел ки бошад, пас забони якуми шумо забони тоҷикӣ аст. хуб, дар инҷа your first language омадааст, ҳамун забони модариро дар назар дорад, яъне кадом кишваре ки
якум забоншон табиие ки забони модарӣ аст, яъне бисёре аз кишварҳо. ба ҳамон хотир дар ин ҷо мегӯяд ки забони якуми шумо, мақсад ҳамун забони модарии шумо, забони расмии давлатии шумо забони тоҷикӣ аст. хоб ва камила дар ҷавоб мегӯяд ки yes it is, yes it is, бале ҳамун аст, яъне кадом ҳамун забони тоҷикӣ аст. хоб дар ин ҷо дарси имрӯза ба поён расид. ташаккур аз яку шумо барои коммент навиштантон ва барои дастгириётон сипосгузорем аз яку шумо. хоб дар поёни дарс мехостам як чизро барои шумо ҳам эълон, ҳам ба қавли реклама, яъне мо дарсҳои иловагӣ дорем, дарсҳои ҳам хусусӣ, яъне private, дар забони англисӣ private, ё дар забони русӣ индивидуалный урок, индивидуалный. дарсҳои хусусӣ дорем ва дарсҳои гурӯҳӣ дорем, яъне дар группа. агар касе ки забони туркӣ омӯхтанӣ бошад, рӯзҳои якшанбе соати 11 то 12:30 забони туркӣ аз китоби Истанбул А1 дарсҳомон идома доранд. тақрибан дар саҳифаҳои, агар хато накунам, саҳифаҳои тақрибан 25, 26, 27 ҳамин саҳифаҳо даем. ва дарсҳомон ройгон аст. рӯзи якшанбе дарсҳомон ройгон аст, бепул аст. метавонед ки иштирок кунед ва забон омӯзед. аз тариқи скайп мешавад, яъне ки аз тариқи видеовизов. ва дигар дарсҳо, касоне ки бихоҳанд ки аз як дарс зиёд дар як ҳафта дошта бошанд, метавонанд ки мегӯем ки нависанд, дар инстаграм бошад, ход дар фейсбук бошад, ход дар скайп бошад, ба ҳамин ном дунёи забонҳо нависем ки мо дарсҳои хусусӣ мехоҳем ва дар он ҷо суҳбат хоҳем кард. дарсҳои хусусӣ мо иборатанд аз забони англисӣ, забони русӣ ва забони туркӣ. аммо ногуфта намонад ки дарсҳои мо, яъне ҳозирашда, ҳамааш барои навомӯзон ҳастанд, навёдгирон ҳастанд ва мо чандин бор дар эфирҳомонам такрор кардагӣ ҳастем, дар дарсҳои видеои чуне ки ҳозир сабт кардастем такрор кардагием ва дигар дар дарсҳои хусусӣ як ба якам такрор кардагием, гуфтагием ки мо дар соҳаи забон мутахассис нестем, яъне ки ба он дараҷаи олӣ, яъне 100% ин забонҳоро намедонем. аммо кӯшиш мекунем ки то он ҷое ки худмон медонем ба дигарон ҳамин забонҳоро бирасонем. аз ҷумла айни ҳол забони англисӣ, забони туркӣ, забони русӣ. хоб ҳамин се забон ҳозир рафтестай. ва дарсҳо ғолибан бегоҳ мешаванд, чунки рӯзона дар кор ҳастем ва бегоҳ аз соати 6 бегоҳ ин тараф, яъне 7 то 8 9 то соатҳои 10 метавонем ки вақт ҷудо кунем ва дарсҳои як ба як ё хусусӣ, ё ки ба забони англисӣ private, ба забони русӣ индивидуалный ва забони туркӣ özel dersler. хоб ин он чизе буд ки мехостам ба самъи шумо бирасонам ва бори дигар ташаккур аз шумо. то дарсҳои навбатӣ муваффақу, sarbaland бошем. See you next class.
Goodbye.